ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, додарону хоҳарони азиз, шунавандагони азиз, ба хотири шумо мехоҳам расонам ки яке хабари беҳтарине ки мо ба ҳаст. барномаи чашмаи умед аз сари нав шурӯъ мекунад, бо навъи нав, хеле дигаргунии нав қатъи шурӯъ мекунад. на санаи шурӯъ кардани ин барнома дар ин ролик шумо мебинед. мо ин барномаро хеле пухта кардем, хеле сохтем. ҳамаи шумо медонед ки дар муддати 1.5 сол таги 2 сол барномаи чашмаи умед ба халқи мо хеле фоидаи калон овард. бисёр одамо соҳибкор шуданд, бисёр одамо муваффақ шуданд, бисёр одамо даромадашонро зиёд карданд, баъзе одамо аз қарз биромаданд, баъзе одамо худашонро ёфтанд, соҳиби касб шуданд, мутахассис шуданд, фикронашонро дигар карданд. ин барномаи чашмаи умед хеле як таъсири мусбат расонд ба тамоми халқи тоҷик, ба тамоми халқи форсзабон. мо барномаи чашмаи умедро аз сари нав шурӯъ кардем, неки бо навъи наваш. барои чӣ номаш чашмаи умед аст? ин мазмуни он дорад ки шумо метавонед ки шумо худатон муваффақ шавед ва ҳам барои дигарон дарро боз кунед, дари муваффақият, дари орзуҳо, дари хушбахтиҳоро боз кунед барои насли наврасе ки паси шумо меоянд. ин барнома барои ҳамон одамоне ки мехоҳанд ки устоз кофта истодан барои худ, ин барнома барои ҳамон одамое ки мехоҳанд ки пас аз мурдани вайҳо як чизи хубие, як чизи некие, як чизи беҳтарине нишона гузоранд, нишона монад. барои ҳамон одамоне ки мехоҳанд ки ба ин миллат хизмат кунанд, ба ин ватан хизмат кунанд, барномаи чашмаи умед шурӯъ мекунад. ҳатман чиптаҳоро гиред, ҳатман дар ин барнома иштирок кунед, ҳатман бурд кунед ин барнома. ман умедворам ки ин барнома барои шумо як зинапояи нав мешавад барои ба соҳаи нав, ба як самти нав биромадани ҳам тараққиёти фикронаи шумо, ҳам инкишоф додани ҳунари худованд додагӣ ба шумо, ҳам даромади шумо ки зиндагитон муваффақ шавад. ба ҳамин ният барномаи чашмаи умед шурӯъ мекунад. телефон кунед, чиптаҳоро бирон кунед, чиптаҳоро ба даст оваред. ҷои мо беҳад маҳдуд аст, халқ беҳад бисёр аст, одаме ки мехоҳад ба ин барнома иштирок кунад. ҳаракат кунед ки шумо ҳам дар ҳамон ҷо бошед.